акция номерҳо сар шуд. Касоне ки имрӯз соати 8 омаданд, сим-карта бо балансаш 600 сум дар шоташ падарка аст. Салом алейкум ба ҳама бародароне ки имрӯз ва дирӯз видеои моро тамошо карданд. Албатта мо гуфтанем ки ба бародароне ки имрӯз омадану номер нагирифта рафтанд ва нафароне ки омадану номер гирифта рафтанд. Ташаккури зиёд барои тамошо кардани видеотон. Бародарони азиз, мо хоҳиш кардем ки ба ҳама бародароне ки кадомида ки номерои зебо дар кор бошад, марҳамат омада бепул гирем. Хотите получить красивые мобильные номера бесплатно? Звоните по этому номеру. Чхел ки мо ба шумо гуфтем номерои бисёр дамо ҳаст, компания Beeline. Мо метавонем ки ин номерҳоро барои шумо бепул тем. Албатта мо номерҳоро бепул метем, лекин тарифи ин сим-карта всё 2 аст. Дар як моҳ 600 рубл. Моҳи аввал 600 рубл дар шотиш мепартоем. Худмон дар шотиш мепартоем. Шумо 600 рубла мо бармегардонем дар баланси шумо. Ин 600 рубла мо дар балансто мемонем ва сим-картара шуморо бепул метем. Бисёр аз шумо хафа мешавед ки сим-картара бепул гуфтем, аммо бепул надодем сим-картара. Албатта ин сим-картаҳо бениҳоят қимат меистанд дар фирмаи Beeline, дар худи офисҳои Beeline. Мо сим-картаро ба шумо бепул метем. Танҳо 600 рубл дар шоти худатон, дар баланси рақамҳои худатон мемонед. Албатта сим-карта бепул аст барои шумо. Бародарони азиз, боз ман ба шумо гуфтаниам ки сим-картаҳо бепул аст, танҳо 600 рубл дар шотиш гузоштан дар кор. Дар шоти худи шумо вақте ки сим-картаро мегирем, албатта 600 рубл дар шотон мо мегузорем. Ин 600 рубла шумо ба хотири метиҳем ки сим-картаи шумо дар 600 рубл мо мегузаронем. Бародарони азиз, боз мегӯям ки кадомида ки номерҳои зебо дар кор бошад, марҳамат занг занед дар ҳамин номерҳо. Фақат сим-картаҳо бепул аст, баланси 600 рублай 600 рубл бояд споридан дар кор. Барои он ки ин 600 рубл дар худи баланси шумо аст. Ташаккури зиёд ба диққататон бародарони азиз, дар алоқа бошед. Привет, салам алейкум всем родным братьям, сестрам. Кому надо красивый номер, кто интересует самые хорошие красивые номера, прошу вас, наберите на этом номер 982 69 555 55. Если хотите получить в празднике бесплатный номер от компании Beeline.